андоз, бонкҳо ва алоқа се соҳае ки ба таъкиди коршиносон дар Тоҷикистон беш аз дигар арсаҳо ба ислоҳоти сарӣ ва фарогир ниёз дорад. Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи рушд ва Сандуқи байналмилалии пул дар барномаҳояшон марбут ба Тоҷикистон тавсияҳо доданд ки ҳукумат ба ислоҳот дар ин соҳаҳо иқдом кунад. даъват ба ислоҳот аз сӯи созмонҳои байналмилалӣ ва таҳлилгарон аз он ҷост ки бо афзун шудани таъсири буҳрони иқтисодӣ ба Тоҷикистон баъди соли 2014 маҳз се соҳа андоз, алоқа ва умури бонкӣ дучори завқ ва буҳрон шуданд. шикоятҳои мардум низ дар ин давра бештар аз ин се соҳа буд. Бархе аз коршиносон мегӯянд дар соли 2018 ҳукумати Тоҷикистон бояд дар фикри ислоҳи вазъ дар ҳамин се бахш шаванд, вагарна паёмадҳои буҳрон дар ин бахшҳо ва таъсири он рӯи мардум метавонад мушкилоти ҷиддӣ аз ҷумла коҳиши даромад, афсурдагӣ ва поинравии эътимод ба ҳукуматро ба бор орад. хавфи камомади сармоя дар бонкҳои Тоҷикистон ки солҳо боз зам мешуд бо амиқтар шудани таъсири буҳрон ва коҳиши маблағҳои интиқолии муҳоҷирони корӣ аз хориҷ якбора рӯ зад. дар натиҷа ду бонк комилан муфлис ва ду бонки бузурги кишвар Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк пардохтнопазир гашта амалан аз фаъолияти маъмулӣ боз монданд. кӯмаки беш аз 3 миллиард сомонии давлат ҳам ин бонкҳоро наҷот надод ва ҳанӯз маълум нест ин буҳрон кай ва бо чӣ шева ба поён мерасад. бонкҳои Тоҷикистон соли 2017 бо мушкили эътимоди муштариҳо рӯбарӯ шуданд ва ин вазъ метавонад ба гузоштани пасандозҳои мардум дар бонкҳо таъсири манфӣ гузорад. Марат Мамадшоев, як таҳлилгари тоҷик, мегӯяд низоми бонкӣ дар Тоҷикистон ба ислоҳоти сарӣ ва либерализатсия ниёз дорад. ӯ гуфт он хадамоте ки бонкҳо дар Тоҷикистон ба муштариён медиҳанд мешавад гуфт ғоратгарӣ аст. кишвар соли 2012 кодекси нави андозро қабул кард, аммо баръакси интизориҳо мизони андоз дар Тоҷикистон кам нагашт. натиҷа ин шуд ки Тоҷикистон дар қатори се кишвари мизони андозҳояш аз ҳама баланд дар ҷаҳон қарор гирифт. бино ба эътирофи форуми ҷаҳонии иқтисодӣ, мизони андозҳои Тоҷикистон пас аз Аргентина ва Боливия баландтарин дар ҷаҳон аст. таҷрубаи пешопеш стондани андоз як мояи дигари нигаронии соҳибкорону ширкатҳост. бархе соҳибкорон ин таҷрибаро ғайримантиқӣ ва ҳам хилоф бо қонун медонанд, чунки андоз бояд аз маҳсулоти истеҳсолшуда ё хадамоти ироашуда ва баъди дарёфти даромад аз он ситонида шавад. Дилшод Муллоев, як пажӯҳишгари тоҷик ки ҷараёни ҳодисаҳоро дар Тоҷикистон аз наздик мушоҳида мекунад, гуфт ислоҳот нахуст бояд аз соҳаи андоз шурӯъ шавад, то ки дили соҳибкорон ба тиҷорату бизнес гарм гардад ва иқтисоди кишвар беҳтар фаъолият кунад. соли 2017 беш аз 200 000 соҳибкори тоҷик тарки пеша карда ширкатҳои зиёд баста шуданд. хадамоти алоқаи Тоҷикистон ҳам таи 2 соли ахир як зумра тасмимҳоеро рӯй даст гирифт ки ба гуфтаи нозирон боис ба кунд шудани рушди соҳа аз байн рафтани рақобат шуд. таъсиси маркази ягонаи коммуникатсионӣ ки ҳама гуна иртиботи телефонӣ ва интернетии тоҷикистониҳоро бо ҷаҳони атроф назорат мекунад, аз ҷумлаи тасмимҳои баҳсбарангези ин хадамот буд. муҷаввизи ширкатҳои хаткашони байналмилалӣ ба мисли DHL, UPS, Pony Express ва TNT дар соли 2017 тамдид нашуд. ҷойи онҳоро ширкати миллии поштаи тоҷик гирифт, вале ин амр боис ба эҷод гардидани мушкилот ва хаткашонии зудрас ва дастрас кардани муросилот аз хориҷа шуд. дар охири сол ва оғози соли 2018 хадамоти телефонии NGN дучори мушкил гардид ва хатари масдудшавии паёмрасонҳо ҳам пеш омад. Баҳрдин Наҷмиддинов, раиси собиқи ширкати Mobility Cell, мегӯяд пешрафти воситаҳои нави алоқа бозори мухобиротро комилан дигар кард ва ширкатҳо дигар он даромадеро ки 8 ё 10 соли пеш доштанд надоранд. ӯ гуфт ҳоло аксарият тариқи мессенҷерҳои ба мисли Viber-у WhatsApp гап мезананд ки албатта даромади ширкатҳоро назар ба замони зиёд будани гуфтугӯҳои бевоситаи мобилӣ кам намуд. дар ин шароит даромади ширкатҳо танҳо ҳисоби бастаҳои интернетӣ метавонад бошад, чунки ҳама технологияҳои навин тавассути интернет аст. аммо Марат Мамадшоев, таҳлилгари тоҷик, гуфт айни замон ба назар намерасад ки мақомот дар фикри ислоҳот бошанд ва бо заиф шудани кори матбуоти мустақил ва фазои гуногунандешии сиёсӣ ҳеҷ фишанги таъсиррасоне ба ҳукумат вуҷуд надорад. Мамадшоев мегӯяд бахши аъзами аҳолии қобили меҳнат дар хориҷ аз кишвар ҳастанд ва онҳо ба он чизе ки дар дохили Тоҷикистон мегузарад таваҷҷӯҳи зиёд надоранд. тамаркузи мақомот ҳам ба гуфтаи ӯ болои таъмини амнияту суботи сиёсӣ дар кишвар аст ва вазъе ки пеш омад ҳалқаи сарбастае мемонад ки бурун рафт аз он мушкил ба назар мерасад.